салом, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 22 июл ман Хиромон Бахозода тақдим мекунам. Сӯхтор дар яке аз бозорҳои бузургтарини шаҳри Кулобро дар ҷануби Тоҷикистон даҳҳо дӯкону фурӯшгоҳро нобуд кард. Вазорати умури дохилӣ гуфт, дар Сӯхтори нимашаби 22 июл тақрибан 1000 метри мураббаи бозори саховат ва 90 дӯкону фурӯшгоҳ ба коми оташ рафтааст. ба ҳам расидани ноқилҳои барқ ва риоя нашудани меъёрҳои амниятӣ сабаби оташ гирифтани ин бозори бузург шудааст, ки рӯзона ҳазорон нафар аз он ҷо харид мекарданд. вазорати умури дохила бо нашри баёнияи расмӣ масъулияти Сӯхторро ба дӯши раиси бозор ва чандин дӯкондор вогузор кард ва гуфт, ҳанӯз моҳи январ дар паи сӯхтори аввала онҳо барои риоя нашудани қоидаҳои бехатарӣ ҳушдор гирифтанд. Раиси Бонки Миллӣ Тоҷикистон гуфт, вазъи печида ва талотумҳои сиёсӣ дар ҷаҳон ба иқтисоди кишвар дар нимсоли гузашта таъсири чандоне нагузоштааст. Абдуҷаббор Ширинов рӯзи 22 июл дар як нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, сарфи назар аз вазъи мураккаби сиёсӣ дар ҷаҳон, ноустувории иқтисодиёти кишварҳои минтақа нишондиҳандаҳои иқтисодии Тоҷикистон мӯътадил будааст. ӯ арзёбии тозаи сандуқи байналмилалии пулро мисол овард ва гуфт, иқтисоди Тоҷикистон гарчанде суръати рушди худро сустар карда бошад ҳам, лекин дар ҳамин ҳолат тамоили мусбии рушд ва тамоили мусбии тараққиёт дар ҳама соҳаҳо дида мешавад. Раиси Бонки Миллӣ афзуд, амонатҳои мардум дар бонкҳо дар ним соли гузашта тақрибан ба 6 миллиард сомонӣ ва ё 1 миллиарду 200 миллион доллар расидааст, ки назар ба 6 моҳи соли 2013 14.5% бештар будааст. созмонҳои байналмилалии молӣ мегуянд, иқтисоди Тоҷикистон дар баробари таконҳои берунӣ ниҳоят осебпазир аст ва бояд барои коҳиши ин заъф иқтисоди кишвар бештар рушд кунад. Мақомоти расмӣ мегуянд, муносиботи ширкатҳои роҳи оҳани Тоҷикистону Узбакистон беҳтар шудааст ва ҳоло миёни ду тараф мушкилоти ҷиддие вуҷуд надорад. Усмон Қаландаров, муовини раиси ширкати роҳи оҳани Тоҷикистон, рӯзи 22 июл дар як нишасти хабарӣ гуфт, роҳи оҳани Тоҷикистон бо роҳи оҳани Узбекистон муносибатҳои хуб дорад. мо иқад муносибатҳои баҳтарӣ гӯем ки мо муносибатон бад аст не. ҳама ин ба ягон проблемаҳое ки байни роҳҳо ҳастанд мо бо телефон ҳал мекунем. хабарнигорон дар ин нишаст масоили бадрафтории мақомоти интизомии Узбекистон бо мусофирони тоҷикро низ матраҳ карданд ва Усмон Қаландаров ба онҳо гуфт, сай доранд ба зудӣ масъалаи муносибат ба мусофирони тоҷикро бо мақомоти Узбекистон баррасӣ кунанд. мақомоти баландпояи Тоҷикистон дар гузашта пайваста шикоят мекарданд, ки Узбекистон ҳангоми транзити молу мавод ба Тоҷикистон бо баҳонаҳои гуногун мушкил эҷод мекунанд. Шабнаму Фарзона, ду овозхони шинохтаи Тоҷикистон, барои адои ҳаҷи умра ва зиёрати Каъба ба Маккаву Мадина рафтанд. Муҳайя Қосимова, духтари холаи Шабнаму Фарзона, рӯзи 22 июл ба радиои Озодӣ гуфт, ки Шабнаму Фарзона ҳафтаи пеш ба Арабистони Саудӣ рафтанд ва қарор аст то иди Рамазон ба Душанбе баргарданд. ба гуфтаи Муҳайя Қосимова, зиёрати Каъба орзуи ду хоҳари маъруф ва вирди забони ҷомеаи Тоҷикистон будааст. ҳоло маълум нест, ки онҳо баъди бозгашт ба овозхонӣ идома медиҳанд ё на. ва барои дарёфти ҷузъиёти ин хабар бо видеоҳои дигар саре бизанед ба торнамои радиои Озодӣ, ба саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Твиттер ва Ютуб ва ҳам замимаи махсуси радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.